ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. айни замон дар дӯстӣ қарор дорем. Аз ин тараф политехникум ва аз ин тараф бошад мардон ва рост роҳ ба сӯи 46 микрорайон. Дар инҷо заправка. Хонаи имрӯзамон дӯстони азиз дар ман ҳамин бино 11 ошунага ҷойгир аст, дар 11 ошунаш. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. дӯстони гиромӣ, лифт ҳаст, кор мекунад. хона дар 11 ошуна ҷойгир аст, лекин дӯстони азиз хона криша нест. аз болои 11 ошуна боз мансард махсус криша кардагиам. ворид мешавем. духонага мебошад бо масоҳати 43 метри квадратӣ дар 11 ошунаи бинои навастройка. наволмона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. хона бо нархи бениҳоят хуб фурӯхта мешавад. марҳамат, шурӯъ мекунем. ошхона, якум, дуюм ҳуҷра ва дар инҷо бошад ҳоҷатхонаву ҳаммом. ошхона, фишори об хуб аст. хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. дӯстони азиз, боз хотиррасон мекунем ки дар хона кухни гарнитур, термекс ва кондитсионер меистад. дигар ҳама чизоям мебарам. инҷо ҳоҷатхонаву ҳаммом. ин бошад якум ҳуҷраи истиқоматӣ. чӣ ки мебинед, хона таъмир дорад. дӯстони азиз, дар минтақаи хуб ҷойгир аст. дӯстӣ, наздикии мардон, аниқтараш гӯем байни мардон ва политехникум. бо транспорт мушкилӣ нест. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона мебошад. ва ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. 43 метри квадратӣ мебошад. ва дар ин тараф дӯстони азиз политехникум. бино худаш рӯ ба рӯи пештара ҷои бозори Мадад. нархи хона бошад 365 000 сомонӣ. боз савдо мешавад, срочно фурӯхта мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад, омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои хадорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 927 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.